1 июни соли 2025 баъд аз анҷоми конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо аз ҷониби Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои иштирокдорони чорабинии мазкур 7 хатсайри сайёҳӣ ба роҳ монда шуд. аз ҷумла як гурӯҳи калони иштирокдорони конфронс дар хатсайри Душанбе Норак барои боздид аз нерӯгоҳи барқии обии Норак ба ин шаҳр сафарбар гардиданд. меҳмонон ва иштирокдорони конфронси сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳоро дар даромадгоҳи шаҳри Норак сокинон бо нону намак, рақсу тарона ва бо меҳмоннавозии хосаи тоҷикона пешбоз гирифтанд. меҳмонон ва иштирокдорони конфронс бо фаъолияти ин нерӯгоҳи азим шинос шуда аз обанбори Норак, агрегатҳо ва осорхонаи ин иншооти бузурги гидроэнергетикӣ дида намуданд. бахориҷон хеле ин нерӯгоҳ писанд омад ва хеле онҳо пурсон шуданд ки ин нерӯгоҳ чӣ гуна фаъолият менамояд ва аксҳои хотиравӣ ҳам гирифтем ва мо хеле шод ҳастем ки ба мо чунин имконият шуд то аз наздик бо ҳамин нерӯгоҳ шинос шавем. зикр гардид ки агрегати якуми нерӯгоҳи барқии обии Норак 50 сол муқаддам соли 1972 ба истифода дода шуда, моҳи декабри соли 1979 агрегати охирини нерӯгоҳ барои истеҳсоли нерӯи барқ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. дар натиҷаи сохтмони нерӯгоҳ обанбори Норак ба вуҷуд омад ки масоҳаташ 98 километри мураббаъ, ҳаҷмаш 10,5 метри мукааб буда 4,5 миллиард мукааб оби обанбор ҳамчун оби тоза истифода бурда мешавад. зикр карда шуд ки дар бунёди ин иншооти бузурги стратегию энергетикӣ намояндагони 50 халқу миллатҳои гуногуни ҷаҳон саҳм гузоштанд. мавриди зикр аст ки обанбори калони нерӯгоҳ барои рушди сайёҳӣ имконияти васеъ фароҳам овардааст. ман нахустин маротиба аст ки дар тоҷикистон қарор дорам. дар ҳақиқат тоҷикистон дорои захираҳои бойи оби тоза ва табиати нотакрор аст. ба бисёр кишварҳои ҷаҳон сафар ва бисёр маконҳои зебою афсонавиро тамошо кардам, аммо дар ҳеҷ куҷо ба мисли обҳои Тоҷикистон дарёҳои мусаффо ва табиати афсункорро надидам. шумо одамони хушбахтед ки чунин ватани зебо доред. аз нахустсафари худ ба кишвари шумо хотираҳои нек ба ватан хоҳам бурд, зеро меҳмоннавозии мардуми тоҷик ва таомҳои миллии тоҷикӣ бароям писанд омад. ин дуюмин сафари ман ба Тоҷикистон аст. дар ин сарзамин тавонистам дар як рӯз 4 фасли солро мушоҳида намоям. бовар дорам ки Тоҷикистонро дубора хоҳам дид ва ҳатман дӯстонамро барои боздид аз ин кишвари афсонавӣ ташвиқ мекунам. дар поёни нерӯгоҳ қад-қади соҳили дарёи Вахш тӯли солҳои соҳибистиқлолии кишвар аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ инфраструктураи гуногуни соҳаи сайёҳӣ, истироҳатгоҳҳо бунёд гардиданд ки дар рушди соҳаи сайёҳӣ, хусусан сайёҳии обӣ варзишӣ дар ҷануби Тоҷикистон мусоидат менамояд. бояд тазаккур дод ки меҳмонону иштирокдорони конфронси мазкур тариқи хатсайрҳои таъсисдодаи Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар масири Душанбе-Ҳисор, Душанбе-Сиёма, Душанбе-Ромид, Душанбе-Норак, Душанбе-Роғун, Душанбе-Сафеддара ва шаҳри Душанбе бо захираҳои бой ва иқтидори обию энергетикӣ ва ёдгориҳои бостонию фарҳангии Тоҷикистон шинос гардида таассуроти нек бардоштанд. бояд гуфт ки меҳмонон давоми 3 рӯз аз 29 то 31 май дар баробари иштирок дар кори конфронс дар боғҳои фарҳангиву фароғатии пойтахт дар барномаҳои фарҳангӣ иштирок намуда намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва таомҳои миллиро тамошо карданд.